Ассалому алейкум дӯстон азиз, мӯи сар прическаимон бурмад бо красавчик бо ай пушти нада тори сар мундан хак ва мук доран. Иншаллоҳ ман аёли хушрӯ мешавам. Мақсад аз ин ки ҳамин бародар тағош гум шуда буд. Чӣ ном дошти ака? Хада чӣ ном дошти? Кароматулло. Тағош чӣ ном дошт? Алиҷон. Ака Алиҷон тӯли чанд сол набуд? 3 сол. тӯли 3 сол набуд. Хай ака фасли баланди зиндагии мо кор надор баяш ка муҳим ҳамин ки алҳамдулилло ёб ши. Бале раҳмат. Чӣ гуфтани? Азор раҳмат не, ҳамин як гуфтанем ки азор раҳмат барои дастгиришон. Тамом дигар. Ак сурат ё бародар дигем бора мо намемонем, бародар ҳозир пеши мо омад, ҳамин офиси мо ҳаракат мекунем иншоаллоҳ ки чӣ кор кунем? Ба қадри имкон чанд сум таклиф дорам? Ягон сум надошт. Як чиза гуфта намунам, меган ки ҳамин одамизота дар ки ҷое боша набоша ку ҳеҷ вақт ранги саг бо ранги ҳайвон бори дар занҷир барто дар занҷир карда кашида нест. Не ки ҳамин мисол ман худам омадам пеши Ака бобоҷон, ягон қиссаи на сум буд на ҳеҷ чиз. Бо баъд экранам кадоим бо бопурса гап занам бо мо ҷавобшо мегӯм. Иншааллоҳ. Иншоаллоҳ ба амри Худо Ака. ҳарчи ҳаст ба хотири Худои Бале, дӯстон азиз. бале. Агар ина барои штоби бовар тубраса мо шигар ҷои худмо надорем, яъне ки магазини худмо надорем ки аз ҳамин ҷа мо зиндагимо мебарем. Плюс ин алҳамдулиллоҳ ҳиҷомаҳои худмо надорем ки неҷа ҳиҷома гап хабар ҳиҷомаи бобоҷон шудааст. Пум ту дар кор нест, ҳарчи менем ба хотири Худо. Ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. Ина бародар омад гуфт ки тағайёр. Худо нигаҳдор. Саломат бошед. 93 93 занг бизанед.